چهره اساسی مثلا خویش و تباران را وقتی میشناسی که در غربت باشی. چهره اساسی مرد را وقتی میشناسی که اگر مرد زنی بیمار داشته باشه. چهره اساسی زن را آنگاه میشناسی اگر مرد نادار و فقیر باشه. دوست را مثلا در سفر خوبتر میشناسی. فرزندها را آنگاه آدم میشناسد که اگر آنها پدر و مادر پیر داشته باشند. یار و برادران و خواهران را آنگاه میشناسی که سری تقسیم میراث نشسته باشه. мардак пул дора мошин дора обрӯ дора нами шаҳрдаку да катагиш гашта намешавам ки мебиниш сар формаша душед занаш гишнае хонаводаша гишна пула да хона расход намекунад пула да очаш расход намекунад пула просто катаку кира да эҷа мебини як чиза яка ма хонаи қишлоқ ма обод накунам ма хонаи қишлоқ ма фасон накунам бито нагирам дарвоза ма накунам пага падари ма бомбара ҳами қайёру ҷурае ки дар иҷа катагӣ ма кату кути мара дидагияй қишлоқ барава чӣ мега мега бар падараш налад дар ҳавои даҳана шишта намешид хонаву дар шаби барои ҳаму ман уна худат мебинӣ аввал мега манзилгоҳи падара обод кӯр пага як чӣ шава биям бигӯям ки мардак меҳнат кард мурдара ҷо наёвӣ ки мардум бидроя буброя мардум ҷо наё асос ан ҳамияй мардӣ намия. салому алейкум, иншалло рӯзи ҳамаи бахайр бошад. ҳамин насино маълум аёд чихел чишмом дурахшидаест миллионада картам дидим дига пар бировардим давида сбербанк омадем. хо дӯстони азиз шумо метавонед ки оили кодам агар дар Россия бошен ай Сбербанк бигирен дар Тоҷикистон бошен ай Тоҷикистон мегирен. Тоҷикистон дар карта тоҷикӣ мегузарад. Барои ҳамин нагем ки қабелик миллионерто намекунанд. иншалло миллионерам мешем, миллиардерам мешем, қиллиардерам мешем. دنیامی تو مثل نفس میمونی هر جا همراهمی میدونی تموم زندگی می دنیا Oh!